اگر ما یک کمک دلمونده شده باشم و ضد باشم اگر برادر جان از سبب چی ضد هستم؟ از سبب چی ما دلمونده هستم؟ از سبب دیگه که ما بسیاری غم دگیر اطراف میبینم. بسیاری آدمایی که دست دراز میکنن ما دستم به اونا رسیدن نمیتونم. اونایی که فریاد میزنن که ای برادر ای حاجی عمر برس میگن ما به اونا گفتم که ما به مثل شما یک آدمم، یک عمرالیم، هیچ فرشته و ملائکه و پیغمبر نیستیم. یک آدمی عادیم چقدر که زور میرسه همین قدر حرکت میکنم. اگر که شما مرا بمانین ما مقصد خود ما کردم، ما دعوت کردم. اگر که شما مرا قبول نکردین در مابین این علایده گپ است. اگر که قبول کردین ما مبارزه تا آخرش میبریم. ما در شما پیش از یک بار گفتگی بدم که اگر که همه مردم تاجیکستان رو بگردونم، اگر که مثلا ما تو قام موندم ما مبارزه ما بردن میگیرم، گپ رفتن میگیرم. این وظیفه‌ای که ما قسم خوردگیم و اگر که ما گذشتنی هم باشم هیچ کس نمونده باشه. ما دیدم که گیر کرد دشمن مرا به یک جا گیر کرد. وقتی که زد یک تیر، وقتی دید که ما غلطیدم یک تیر دیگه زد، دید که ما بازونو غلطیدم باشکم. وقتی که میزنم ما با طرف مردم میکنم یک خنده میکنم که ما همه کار ما در دنیا کردم برای شما. ما بسیار شما را دوست میدارم برادر. هیچ وقت دلخسته نشو، هیچ وقت فکر نکن که عمر پس میشینه. این گپایی که ما در شما گفتم میگم که ای برادرها او آدمایی که این روز در سر راه مردن این مردن حق است. میتونه که هر وقت به پیش ما مرگم بیاید. نو ما کار خدمت در میدان قچ شما هستم تا نفس آخره. فکر نکن برادر ما حاضر حیاتم زنده ام، ما حاضر مبارزه ما نه سر کردگیم. تو که با ما هستی البته تو دون همون لامکه تو میگویی ما همون لامکه ترم برادر. هر باری که آواز مردم میشنوم ما رنگی همین آب باری بلندتر میپرم، بلند میشم. هر باری که ما آواز مردم توجیک نمیشنوم ما خاموش میشم، پس میشم، پایان میرم برادر. رحمتی کلام برادر جان اون باش بخت باش. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату ҳамватанони гиромӣ. имрӯз бахшида ба ёдбуди Умаралӣ Қувватов бештар зикр мекунам ки дар аввали суханронӣ, дар аввали ин навор ман бештар дар атрофи шахсияти ин марди худо, марди мубориз, шаҳиди ин роҳи ҳақ зиёд ҳарф намезанем, балки бештар таваҷҷӯҳ ба ҳамин қотило, бештар таваҷҷӯҳ ба ҳамин золим ки номаш Эмомалӣ аст, бештар ба ҳамин амнияти шахсии Эмомалӣ Раҳмонов ки номаш Ятимов ва Рамазон Раҳимзода ва якчанд нафари дигар аст. бештар пайғом ба ҳамино аст, бештар суолҳо ба ҳамино аст. ва як саволи асосие ки дар миён меояд ҳар замони, ҳар вақте ки ман навори Умаралӣ Қувватова мебинам, ёде аз ӯ мекунем бо дӯстону рафиқон, бо бародарони мубориз, як суол дар миён меояд ки ҳамин ҳадафут чӣ буд Эмомалӣ? ина омадӣ куштӣ, ина омадӣ пистолета дар пешониш холӣ кардӣ. баъд натиҷа ай дасту чӣ омад? оё ба нобуд кардани Умаралӣ Қувватов муборизаш барҳам хӯрд, мадрасаш барҳам хӯрд, ҳаракаташ барҳам хӯрд, теъдоди муборизон кам шуд, ҳамроҳонаш, рафиқонаш, дӯстонаш, ҳамсафонаш рӯ афтода шуданд, тарсиданд, аз роҳашон гаштанд. суол ба шумо аст. ман ку ҷавоба медонам чӣ аст. на. ва бештар аз ин як калимаи дигар, як ҳарфи дигар мегӯям ки ҳар вақте ки ту вайсидӣ намебинӣ ё фалон бародари дигара ки ӯра мубориза аст ва дар ҳаққи ту барномае мекуна, дар ҳаққи ту ҳарфе мезана, ира бидон ки ин ҳамин мадраса аст. роҳи ҳамин мубориз буд, роҳи ҳамин Умаралӣ Қувватов буд ки мо имрӯз бо ту меҷангем. вақте ки мо мегем меҷангем, мардум ира бояд дуруст дарк кунанд. мардум ира бояд фаромӯш аввал кунанд ки ҷанга кӣ эълон кард. ҳама ку медонанд ки ту нохалаф, туи нохалаф, ҳама ку медонанд бо хум омадай ва бо хум мерӣ, ин шиёри ту аст, ин ҳарфҳои ту аст, ира фаромӯш накардаем. вале ба ҳар ҳол бори дигар хотиррасон мекунем бо ин миллат ки туи қотил, туи хоин чӣ тавр бародарои бадахшии моро куштӣ, чӣ тавр замини моро фурӯхтӣ,
чӣ тавр шикора шурӯъ кардӣ ба дигарандешон, ба муборизон, чӣ тавр рабудӣ, чӣ тавр куштӣ. яъне ту ҷанга на ин ки ба як мубориз, на ин ки ба як ҳаракат, ту ҷанга ба миллат, ба мардумат эълон кардӣ. ва ман як ҷавони ватандӯст, як ҷавоне ки ифтихор мекунам ки тоҷик ҳастам, ифтихор мекунам ки мусалмон ҳастам ва аз ин қавм мебошам, ифтихор мекунам. ман ин ҷанги тура қабул кардагим ва чӣ тавре мебинӣ, алҳамдулиллоҳ, худо ба шукр, тӯли чанд сол шуд бо ту меҷангем. сафи мо кам шуд, теъдоди мо кам шуд, ҳарфи мо кам шуд. На, Эмомали Раҳмонов, на. ӯ рӯзам дур нест ки мо ай пеш рӯ ба рӯ шишта бо ту ва ба сагбачаҳот, ба ҳамун сагбачаҳое ки ба ҳамин амали, ба ҳамин ҷиноят даст доранд, бо ту рӯбарӯ шуда, худо хоҳад ин ҳарфҳоро як бори дигар ай пеш мегзарем. як бори дигар бо ту мо ҳамсӯҳбат мешем. ман ба фикрам метавонам бо дили пур гуфта ки ту аслан ку моро фаромӯш намекунӣ. баъди соли 2016 вақте ки омадӣ, ранги помидор суб сирх будӣ ку, ба худо ки ранги помидор суб сирх будӣ, ман тура дидам ку ва гуфти гапҳо хутам моро дидӣ. чӣ хеле ки зурӣ та надидем дар уҷа, не? ранги як муш тарсида давидӣ, рафтӣ дар пушти полисай ба ҷо шидӣ. ба мисли ҳамун як се чор сагаке ки наздамон равон кардӣ. бале, мо фарзандои ҳамин миллат ҳастем ва ту хоин дар назди ин миллат, дар назди ин давлат, ту хоини миллат ҷавоб медиҳӣ. ба ин ҳамаи амалҳои ноҷавонмардонат, амалҳои ваҳшиёнат ту ҷавоб медиҳӣ. ту қотил дар назди мардум, дар назди худо ҷавоб медиҳӣ. касе беҷавоб намемонад. касе беҷавоб намемонад. ман метонистам ки имрӯз бихезам дар инҷа бишинам, бугум шахсияти Умарали Қувватов ки аст. гуфтаниҳо зиёд аст дар бораи ин шахс. вале як чиша мегӯм ки ва як савол дорам. оя Эмомали Раҳмонов, ба ҳамин амалат ту кори тавонистӣ карда? имрӯз бубин ки як нафар, ду нафар не, балки ҳазорҳо нафар ҳар рӯзи худо вориди майдон мешаванд. вориди роҳи интихоб кардаи ин марди худо, ин марди мубориз. ҳаракатша бубин, фаъолияти ин ҳараката бубин, сатҳи ин ҳараката бубин, ҳарфзании ҷавонора бубин, ҳарфзании ин муборизора бубин. дар ҳаққи ту, Эмомали, дар ҳаққи ту рӯзе нест ки сарат бедард хоб кунӣ. рӯзе нест. ҳар рӯзи худо як мубориз дар ҳаққи як барномаи, як нақшае мекашад, як барномае дорад. ҳар рӯзи худо. ин шармандагӣ нест? пас ҳадаф чӣ буд аз куштани ин мард? ба ҳадаф расидӣ? ҳаргиз не. баръакс шарманда шудӣ. на танҳо дар Тоҷикистон, балки дар тамоми ҷаҳон шарманда шудӣ, Эмомали. ва он рӯзам дур нест ки ин ҳама муборизот ҷамъ шуда тура дар мобайн мемонану, баъд дар ана онҷо ту ҷавоб медиҳӣ. дар назди мардум, дар назди қонун. ба мардумам гуфтанӣ ҳастум: эй бародарон, модарон, падарон, мо ранги шумо ҳамин миллата, ҳамин ватана, ҳамин хоки ватана ба мисли шумо аз
аз шумо шояд дида зиёдтар мо дӯст дорем ва мо ҳеҷ вақт ба ҳеҷ ваҷ мо ҳеҷ вақт ин ватана ин сарзамина ба ин қотил намебахшем, ба ин қотил намеспорем ки чӣ коре бикунад, чӣ коре бихоҳа кардан бигирад. ҳеҷ вақт ва ҳеҷ вақт худо хоҳад ин мубориза паст намешавад, кам намешавад. баръакс кӯшиш мекунем ки ҳар рӯз як барнома, як навоварӣ кунем, на ин ки ба танҳо ба забони тоҷикӣ, балки оҳиста оҳиста ба забони русиям, то ки дар тамоми дунё тура нохалафа мо шарманда кунем. ту миллат нестӣ, мардум, ин миллат нест, ин миллат нест, ин давлат нест, ин як золим аст. вақте ки ма бо ин як гуфтугӯ дорум, вақте ки ма инра танқид мекунам ва ҳатто вақте ки ма инра таҳқир мекунам, мардум, миллати гиромӣ, ин ба миллат рабт надорад, ин ба миллат, ин ба давлат рабте надорад, ин бар сарзамин рабте надорад. ин як хоин аст, ин як хоин аст ки ҷиноятоша пеши рӯш меорем. мегӯм ту ҷинояткор ҳастӣ, ту хоин ва қотил ҳастӣ ва ин мардум айбе надорад ва мушкили асосии миллату мардуму кишвар ту ҳастӣ, атрофиҳои ту аст. инра дуруст дарк кунед ҳамватанони гиромӣ. морам чени шумои ватана ва ин миллата дӯст медорем, вале мо ин қотила ҳеҷ вақт намебахшем ва ин қотил коре мекунем ки худо хоҳад ин қотил дар назди миллат ва мардум ҷавоб гӯяд. эмомалӣ раҳмонов, ҳар вақте ки бори дигар зикр мекунем, ҳар вақте ки вай сидин аст дар як барнома иштирок мекунад, як барнома месоза, бидон ки дақиқан бидон ки ин ҳамун мадраса, ҳамун роҳи Умаралӣ Қувватов аст. инра фаромӯш накун. ҳеҷ вақт мо қадди ту на дар як сари миз мешинем, мо қадди ту на як гуфтугӯ дорем, мо талаби истифои тура дорем ва кӯшишу талош дорем, рӯи рост мегем, ки инқилоба барпо кунем дар Тоҷикистон, инқилоби мардумира. ҳоло ҳар чӣ ном кунем, инқилоб ва боз ҳам инқилоб, дигар роҳе нест. дигар шумо на ислоҳ намешем ва аслан касе шумода шанс намедиҳад ки шумо ислоҳ шавед. дузидана чизе буд дузидем, клет кардана чизе буд клет кардем, куштанда куштем, фурӯхтанда фурӯхтем. дигар куҷо шумо ислоҳ шудани шуморам дигар ба фоидатон нест. аслан ягон кора, ягон гапа дигар намекунад. шумо дар назди миллат билохир бояд ҷавоб. билохир шумо бояд ба ҷавобгарӣ кашида шавед.